хушхабар ба наздикӣ дар тоҷикистон компанияи туркӣ эрсак кушода мешавад. Ман аллакай ба ин ширкат ҳамроҳ шудам, чунки эрсак маҳсулотҳои безарар, интихоби калон, системаи кории хуб ва маоши баланди саривақтӣ дорад. Ин беҳтарин имконият барои ҳар нафаре ҳаст, ки ҳаёти худро солиму орзуҳои худро амалӣ карда мехоҳад. Маҳсулотҳои эрсак дорои сифати баланд буда таъсири махсуси худро доранд. Ҳа медонед чӣ? Дар ҳақиқат дар ҳар як дархостатон шумо соҳиби тӯҳфаҳо мешавед. дар командаи мо розыгрышҳои беҳтарин ва кӯмаку дастгириҳои хуби мутахассисон шуморо интизор ҳастанд. ширкати эрсак аз дигар ширкатҳо ба куллӣ фарқ мекунад. бо боварӣ шуморо ба кор даъват менамоем. барои маълумоти пурра гирифтан ба рақамҳои дар зер буда дилпуррона тамос гирифта метавонед. салом духтару созен нағзен саломати хуба ина бо пеши Гулноза омадем борошо омадай борои дубайш ҳам хушрӯ навинкои фасон якта ба якта нишон метиҳем то на бисёриҳо интизор будан марама духтараку тамошо кунен каседа киртои фасон болопушои хушрӯи дубай дар корай пеши Гулноза биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ меша 118 магазин марамат нигоҳ кунен ассалом сазен назад иқай киртатон хушрӯ чанд пула кирта 1200 сомонай бо арзон меша расветка дорада расветкош ҳастай нигоҳ кунен цветоша чихо хушрӯй танада фасони бад меиста духтаро айпеш шумо як бор биён айпеш биненда маъқултон мешавад духтаро ина сиёшам ҳаст остиношон арганзай маҳкамакаю мана маҳкамаки хушрӯвай 1200 сомон бо арзон меша ина касе ки ягон киртаи фасони необычни дубай кофтиста буд марамат пеши Гулноза биёен анамихе киртои хушрӯи дубайш омадагиай мана 1200 сомон расветкои фасон размеро ҳамаш ҳастай духтарако инчунин анахе болопушако омадагиай ё чанд пулан ина иноям 1200 сомон бо арзон мешава мана хушрӯи чӣ материалай алманал духтарако мана беҳад фасонай ина биёен бо айпеш тамошо кунен каседа дар корай омада тамошо кунен омада натунен Гулноза худаш шумода даставка мекуна нависенша инаям бори навинкашай и чанд пулай 1200 сомон тиграка бинен боло хушрӯиям вой ма тигра дигар намуша нишон дода будем доштак ҳозир боша ина навинкаш омадагиай ва духтаро и бори навинкаи Гулнозара бинен чихо хушрӯ аи чанд расветка омадагиай чанд расветка омадагиай 1200 сомонай ҳам хушрӯи болопуш ина ягон ҷо рафтанда беҳтарин вариант киртои тӯи пуша киртои фасон мековен инами намуд болопушои дубая бигирен беҳтарин аму вай мешава кирта меша барои шумо хулас нигоҳ кунен хушрӯ 1200 сомон алманал тоза якм сорт 1200 сомон и рангошай духтаро ҳозир рангоша нишон метия я бор қафошам нишон тиен шумо хитонда ина нигоҳ кунен танада чихо хушрӯ аккуратни айда мана марамат касе хоҳишмандай нависен рақамои Гулноза дар рӯи экран аст нависен даррав доставкатон мекунанд ё ки биёен омада ки натонен духтаро нависен шуна доставка мекунен леки биёен босоз мешава ки мепушен выбор бисёрай мана ҷои Гулнозара касе намедона бозори Корвон ин моделиш бо дига хеле диден бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин духтошон аҷоиботай фасонанд духтарако марамадира бинен мана аҷоибот комбинированияй мана бинен охи чихо хушрӯчай 1200 сомони чандта расветка дора расветкош ҳамун чизошая фақат намо ваёшон ана баъд тигро омадагиай тигро чанд сомон 1200 сомон касе тигра интизор буд ина омадагиай 1200 сомони нависеншона даррав доставкатон кунан ё ки биёен даррав размеротона ёфта гирен духтаро марамат беҳад фасонак хушрӯвак ҳамаш хушрӯай ина тигршам омадагиай ёш чанд сомон 1000 сомон ина муд боло пушош боша 1000 сомон тиграй остинош вая армански шолкая поянош балхай комбинирований
беҳад хушрӯяй духтаро танадам қа зебандаяй бисёриё гирифта будан марамат бо омадагияй тамошо карда бинен ванклифтои хушрӯ ина ҳамаи цветош омад ванклифто чанд сомон 1000 сомон мана ванклифт дубай тоза якум сорт 1000 сомон чанд та цветаш ҳастай мана диде 1000 сомон чанд цвети хушрӯ дора ира нигоҳ кунед духтарохи ҳами қакиртои хушрӯ чи киртаи фасоне ки дар дубай ҳастай гулноза барои шумо овардагиан ҳамаш бо новинкаяй диден ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ нархошон ай чанд сар меша ай 1300 сомон сар меша то 1600 ая то 1600 сомона хулас инҷада бо ҳастай дигар намудош арганзаву дигараш арганзо бо арзонтарай нависен шона чизе ки маъқулайтона инам скриншот кунен партоен даррав доставкатон мекунанд ё ки биёен ай пеш хитон бо бинен ина чи нархиш дар курай бо ҷудогона пурсен шона рақамашон ҳаст дар экран духтаро якум новинкара дар гулноза ма шумода нишон метим ина инора дигар гулш буд ҳози новинкаш омадаян сангчои новинкаш фасони новинкаш ҳами қахушрӯ узори новинка ҳози ай пеш ма нишонтим наворда ӯ қахушрӯ наомадастай духтаро леки ку бовар кунен ай пеш бинен ҳами қафасонай нархиш чанд айра 900 сомон ай духтаро бо арзон меша ина расветкоҳош ина каседа дар корай пеши гулноза биёед ҳами қабо расветкоҳош хушрӯвай ҳами қабо зебандаяй тоза дубай якум сорт 900 сомон бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза 118 магазин реди магазинои шишагӣ касоне ки омада наметонанд нависен гулноза худаш шумода доставка мекунад сиёша бинен чихо хушрӯ хулас ҳамаш хушрӯай ҳамаи цветош фасонай топови куртои фасони дубая шумо метавонед ки аз гулноза пайдо кунед марамат ишаишта фасонай ина иша бинен охи малина цветша пушидагиша дар навор малина цветаш цвети хича надудестай духтаро леки дониста бошед ки ай пеш сочни фасонай ваиш расветкаш хушрӯай маъқултон мешава хулас ина иҷада бо ҳаста ина ин намудора чанд кардаен ина акция кардеан ина ино 450 сомон яктаи мондагиай 450 сомонӣ кардагиан акция бисёр доранд духтаро биёен ина ино 450 сомон унау тараф бо 300 сма дора хулас чӣ намуде дар кураитона гулнозада нависен бо мефаҳмонатона и бори новинкаи гулнозара бинен духтарако ира мо видео карда будем нарасида буда духтарода бисёриёда нарасида буд ина марҳамат бори нави гулноза омадагиай ино пафтор бо омада боршон марҳамат ира бинед кам омадая бо иқахушрӯвай ина марҳамат успед кунен нархиш чандай 1200 сомон ҷои шид шай духтаро ҷои пулгириш ҳами қахушрӯай духтаро маъқултон мешава ина бинен айди тарафаш хеле бантик дора танада аҷоибота ягон ҷо рафтанда варианти беҳтарин туй рафтанда бандошам оригинал будай диден ина аҷоиб хушрӯ 1200 сомон размеро ҳастай касе ҷои гулнозара намедона бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза 118 магазин иҷада новинка бисёр омадагиай новинка ё ки пафтори наёрам цветош тамом шудаги бо чандташ бо омадай ё чанд сомон ина акция рафтеста ина курто ятша мебурен нишонтен фасонша бинан акция шидагай 700 сомон марамад успед кунен иём хушрӯан бантик доран аҷоибот меиста танада марамад тоза дубаяй ина бисёриё мехостан биёен ина гулноза овардагиай инчунин духтарако ина бархтора мепурсед ина оригиналош ҳастай аллакай чандум борай пафтор омадестай барои хушрӯай хушрӯша ай гулноза меёбен духтаро биёен нархиш чандай ҳозир 1100 сомон ина акциякати 1100 сомон биёен ай пеш бо тамошо кунед ина расветкош расветкои фасон расветкои хушрӯ ҳатман омада тамошо кунен мана марҳамат аҷоибот хулас цвет бисёр дора нависен шуда бо шумода сурат мепартоянд мана